сураи Қадр яъне тақдир дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст ва аз 5 оят иборат аст. Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. Инна анзалнаҳу фи лайлатил қадр. Бегумон мо Қуръонро дар шаби Қадр нозил кардем ва он яке аз шабҳои моҳи шарифи Рамазон аст. Ва ма адрока ма лайлатул қадр. Ва ту чӣ медонӣ ки шаби Қадр чист? Лайлатул қадри хайрун мин алфи шаҳр. Фазли шаби Қадр беҳтар аз 1000 моҳ аст. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. дар он шаб фариштагону рӯҳ яъне Ҷабраил алайҳиссалом бо иҷозати Парвардигорашон барои анҷом додани ҳар гуна кор мефароянд. Саламун ҳия ҳатта матлаъил фаҷр. Он шаб шаби саломат ва раҳмат аст то дами субҳ.